ассалому алайкум дӯстони азиз. рӯзи саиди ҷумъабаҳар яки шумо муборак буд. тамошобинони азиз, айни замон ма қарор дорум дар ҷумъабозори Саховат. ҳози бисёре аз анами подписчикони мо хоҳиш карда буданд. ҳози ман якчанд чизи имрӯзаро ба навор мегирам ва пешниҳод мекунам. ино ҳамаш пасудои Ӯзбекистон будай. ана бинед пиёло 2 сомон, чойнико 25 сомон, ранги мадона буренан. Глошон бинед тёмный, пиёлаш ҳавая 3 сомон, косаш 5 сомон. Ана ин амудо оҳуо 6 сомони пиёлошон. Ана бинед инаи косора бинед 5 сомон, пиёлош боша 3 сомон. На марҳамат, чойникаш бори дигар такрор мекунам 25 сомон. дохилаша мехелай, косашам дохилаша намехелай. ба касе дар кора инами якум ряди ами ҷумъабозорда ами чизо фурӯхта мешава. И пиёло сеташ 10 сомон. гулдоро анаи сафед боша зардор 6 сомон донаш. тамошобинони азиз, дар анами широки ряд якум рядаш якта анами магазин кушодиян вай дора. молҳои анами хел техникаи истифода бурдагии ҳолати хуб да қарор доштагиёш. марҳамат тамошо кунед. бисёрш аз дига давлатҳо меовардиянд. бинед мошинои автомат аз 1300 сомон сар мешава то 2800 сомон қиматаш. бисёрам хушрӯай гарантия медодиянд. ҳолатшон беҳад хубай намудшам ва чӣ хеле ки ба мо гуфтанд вай метиянд гарантия метиянд як муддат ки шумо хушрӯ истифода баред. бинед анаи серия ана ино боша 2800 LGOи 63 қариб 7 килограмм. ина марҳамат тамошо кунед. бинед ана ин намудошам ҳастай. ҳамаш фирмини бекояй, самсунгай, LGай. кадом намуде ки мехоҳед омада бо аз наздик бинед ва баъдан нарху наво карда харидорӣ кунед. инчунин дар инҷа халадилникоям ҳастанд. халадилникора ана ин чанд намудаш ҳастай, рости нархоша напурсидем, фақат як намуд индизити калонша пурсидам. 2000 сомон будай дӯстони азиз. ҳамаш кор мекунанд, дар ҳолати хуб қарор доранд. шумо биёед бо худтон аз наздик дида чӣ кунед, нарху наво карда харидорӣ кунед. иҷара шумо ёфтанаш осонай. и бозор дар Саховат қарор дора, пушти бозори Ганҷинада. ина марҳамат чихел халадилники калони хушрӯ двухкамерный фирмаи Беко. я бори дигар гуфтам мошинаошона нишон тиём. инҷа данаиам мошинаи автоматай дӯстони азиз. 1800 сомонай ба фикрам бо арзон мешава. аз дохилша нишон метиҳем. и бисёр хубиш дар инае ки ҷора кам мегира. одамое ки мисол кухняшон ва ношон майдаяй ҳамира метавонанд ки хушрӯ ҷо кунанд. хеле гуфтам ҳамаш оригиналан, аз дига давлатҳо овардагиянд. иҷада дӯстони азиз анаи вая бинед. кресла дивана бинед. ирам хостам шумода нархша гап занам. 1800 сомонӣ. бу истифода бурдагиянд. ина падушкаам дора катишон 4та. рангаш коричневия. чизи дигаре ки ман мехоҳам нишон диҳам ана ин намудо ҳастай. ҳам диван мешаванд, дивани хоб, ҳам мисол кресла диванан. и бо столам дора. ино наван. ҳози дутае ки ҳози нишон метиҳам ҳамаш наван. нархи 5000 сомонай. бисёр ҳам дар ҳолати хубанд. хушрӯ нав. ана бинед ҳам стол дора, ҳам дутаи дига вай дора. нами кресло бахшиш камакак
овозои ма гирифтагиай дӯстони азиз. набинед материалшам хушрӯвай. Шахсан мада беҳад ҳамин маъқул шид. оз яктай дига 3800 сумай ваям нишон метиҳам. ваям зурай. анаи намудуш дӯстони азиз бинед. анаи намудуш 3800 сомон. иям амхе дивани хоб мешава аз дар такҷоштагиай. амхе диван дора, дута кресла дора. бо поёнша вай мекунӣ, соз мекунӣ. диван барои ҷои хоб мешава. и 3800 сомон. инам навай. чӣ хеле ки мебинед. ози ҳамин рӯза видеода ман дута нав комплект ба навор гирифтам ва пешниҳоди шумо гардонидам. падушкаҳошон катян, баъд материалошон хушрӯай. ҳамин материалошон чӣ хеле гуфтан ҳамаш истеҳсоли Туркияяй. ана дӯстони азиз барои беседкаҳо ана мехе комплектҳои столу стул плитёни бофтагӣ болои столда бо вай мемонанд, шиша мемонанд. и як комплекташ мисол як столу 4 стулуш 1200 сомон будай. бо шумо биёед шояд арзон кунанд. и беуай истифода бурдагиай. анаш камакак ҳолати истифода бариш зиёдай. ира шояд арзон кунанд. иҷода дӯстони азиз ду намуд шкафи детский дидем, шифонери детский. ино майдача нестанд. калони хушрӯ розвиш 1200 сомон паҳмтаракай. ваяш салатвиш агар ки ози столам дора. хуча тоқа гиред агар 1000 сомон. ҳозианаи хе стол дора барои дарс тайёр кардан. 350 сомон навистагиай. агар стола ҳамроҳи анавай шифонер гиред 1100 сомон метиян ҳардуша. ина рақамҳои фурӯшанда бинед. метавонед ки занг зада нарху наво карда баъдан харидорӣ намоед. бинед партаи калони хушрӯ барои дарс тайёр кардани фарзандони мову шумо. иҷода анами краватҳои дуэтажара пурсида буданд. чӯбии тоза и ваяй дӯстони азиз навай. нархаш 1600 сомонӣ. и барои одамои калонам мешава. худаш чӯби тозаяй. марҳамат бинед. агар ба касе дар кор боша метавонед омада аз наздик бо нарху наво кунед. ана ин намудош ҳастай аз ДСП тайёр кардаштагӣ. ина номерои фурӯшанда 1000 сомон 907 27 32 77. и рақамҳои фурӯшандаяй. ин намудшам бинед барои одамои калонам меша, барое ки ҳам паҳмай ҳам калонай. ина деэтажа. иям навай. касоне ки харидор ҳастанд боз метавонанд аз наздик биёянд ва шояд ки арзон шавад. иҷа дӯстони азиз касое ки мисол магазин аптека кушодан мехоҳед анам хел стиляж ҳастай фурӯхтанӣ мефурӯшанд амира. и бештар барои аптекаҳояй. марҳамат иҷа ҳам мебел мехаранд ҳам номери фурӯшанда. яъне чӣ хеле ки мебинед анами рақамҳои телефона 988 31 15 76 занг занед ва бо нархи ина аниқ кунед. дар ҷа навистагӣ набуд. барои аввал ман мебела ба навор гирифтуму ҳами стиляжа баъд рақамуша. ё ин ки 904 88 18 60. ё ин ки ба ин рақаму занг занед. чизи дигаре ки ман мехоҳам нишон диҳам ҳамин намуд вая спальни гарнитура бисёрам хушрӯвай. туркияй. материалаш глянцевый. ваяш матрасаш ортопедический. агар хато карда бошам бахшиш. иҷада баъдана шифонераш 6 дараяй. чӣ хеле мебинед материалаш беҳад хушрӯвай. анамин чизаш анамин материали анамин вай
шифонеру диван ино ҳичи намешаванд. глянц ҳама тарафа дохилша бинед. ҳам и шифонер ҳами хушрӯвай бараш калонай оз маваям нишон метим дар дохили бо чӣ медроя диванай анамин шифонери 6 дараяй оина ва пуфик дора. ҳамаи ҳами дӯстони азиз 7500 сомон меган. бо арзон мешава вале сифаташ хубай. ҳамира ба назар гиред дӯстони азиз. барое ки ман бештар мебелора ба навор мегирам. ҳаст мебелое ки 4000 сомонанд 5000 сомонанд. баъд бо ҳаст мебелои нава дар назар дорум. ба ҳаст мебелое ки мисол 10000 сомонанд вале анамихе сифат надоранд. и чӣ хеле ки мегӯянд сифати беҳад хубай ва шумо метавонед бо аз наздик омада бинед. ана комплекти дуюмуш анаияй инаи тумбучкошай иш глянцеви нестай дӯстони азиз. и амихе оддияй 5000 сомонай бо шумо омада арзон кунед. анаи оинаш кати чизшай тумбучкошай трюмошай оинаш шифонершана нишон додум. матраси оддияй на шифонери иам 6 дараяй. бори дигар такрор мекунам и 5000 сомони нарх дора бо арзон мешава. вале анаине ки якум бори аввал нишон додум ана шифонераш ҳамино сифатшон беҳад хубай. агар касоне ки мебел хариданд хоҳанд омада аз наздик бинед. эҷа саршавии бозор да дӯстони азиз як магазина янами хел мойка мефурӯшанд. мойкошон ҳар хелай ай 200 сомон сар мешава то 350-400 сомона. шумо худтон биёед бо аз наздик бинед ва баъдан метавонед